салом тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Хеле ва хеле шуд ҳастам ки ин лаҳзаҳо шумо видеои моро тамошо карда истодаед ва дар имрӯза видео ман мехоҳам ба шумо анамин намуд куртаҳоро пешниҳод кунам. Анамин намуд курта вай ҳамроҳи почашай, курта поча 2000 рублай нархиш. Материалаш материали ғафсакай, трикотажи ғафс. Марҳамат, ранги бардове дора, размерошам ҳаст. шумо метавонед ки ба анами рақамҳое ки дар рӯи экран дида истодаед занг зада бо пурратар маълумот гиред. баъд як чизи дигар ки ино дар Русия қарор доранд. ҳамин савдогаре ки ҳамин видеоро карда ба мо равон кардагиай дар Русия қарор доранд ва дар муддати мисол аз 2 рӯз то 1 ҳафта тамоми анамин борои шумо дар Русия рафта мерасад, дар ҳамин ҳудуди Русия. набинед, анаи куртаам 2000 рублай, иам размерош ҳасташ. шумо занг зада бо аз худи соҳибкор пурсон шавед. ламиражай встреча комбахта яъни қутараш чихол дора. худаш анамхе турки духтагиай, фасони турки. марҳамат, рангшам бисёр ранги хушрӯ, сабзи торик. ана остиношам хеле нигиндор. И курта бисёр барои сатр зебандаяй, касое ки мисол сатр мебанданд. духтаро бинед, боварӣ дорам ки писандтон мегардад. дар иҷа инчунин дӯстони азиз якчанд куртаҳои вай ҳастай дона дона мондагӣ ҳастай аз борои пешина. ана марҳамат, ино 1000 рублиянд. шумо метавонед ки занг зада инчунин ҳамин намуд куртаҳоро дарёфт кунед ва харидорӣ намоед. ана ин сиёсафедаш боша, ин намазник буд 1500 вай румолош катия. ёра ӯзи макамакак шумода нишон метим, анаиш 1300 рубл. баъдан бо куртаҳои нава пешниҳод мекунам. баъд шумо метавонед ки аз анам куртаҳои нав харидорӣ кунед ё ин ки агар ба касе писанд гарида боша аз анаи куртаҳое ки шумо мебинед. куртаҳо чӣ хеле ки гуфтам аз 1000 рубл то ҳамин 1500 рубля, 1300 рубля фурӯхта мешавад. анами куртаҳое ки яктаи мондагӣ ҳаст. хулоса марҳамат, тамошо кунед. бисёр ҳам либосҳои нағз истеҳсолшон истеҳсоли Русия, бисёрш материалҳои ваяй Туркияй. хулоса ки пушаймон намешавед. марҳамат, бинед. на 1000, 1500, наиш 1800 рубл. тигр бисёрам куртаи хушрӯ, фасонаш нағзай, бисёр духташ хушрӯвай. ана ин намудшам ҳами хел дӯстони азиз 1800 рубл. чӣ хеле навма ёдовар шидам. бо озима шумода куртаҳои новинкаро пешниҳод мекунам. нархоша баъдан бо гап мезанем. бинед 1300, 1000, 1500 куртаҳое ки ҳозима нишон додам ҳамхе нарх доранд. марҳамат, тамошо кунед. як чизи дига дӯстони азиз ки бисёриҳо мегӯянд ки мо ба ҳамин рақамҳо занг мезанем ҷавоб наметиҳанд. тамошобинони азиз, дар ҳаминҷа ман навистагием ки фақат дар ватсап ва имо, агар ба шумо бемалол боша метавонед ки фақат дар ватсап ва имо нависед. ин рақамҳо дар вай нест, дар телефон мондагӣ нестай ки вақти занг заданда бардоранд. фақат ки анамин имо ватсап дора, тамом. хулоса ҳамин хел. ана ин куртара мехоҳам шумода нишон диҳам. спортивния ҳамхе материалаш ғафсай 2400 рубл. ира бинед, рангшам ранги хушрӯ болотовый, хаки цвета меган. набинед, касое ки дар корай, касоеда ки дар корай метавонанд ки ба анами рақамҳо занг зада пурсанд. ана ин намуд куртаи бисёрам зебо ранг куртаи ами тоҷики духтагӣ 1600 рубл. материалаш материали ламиражай. размерошам шумо метавонед аз худи савдогар бо пурсон шавед. ба фикрам ҳамаи размероша доранд, барое ки дар бораи размер ба мо чизе нагуфтанд.
бисёрам духчам хушрӯвай материалшам бинед чихе материали нағзай инои чин намешаванд блеск метия бинед рангшам бисёр ранги хушрӯ фиолетовый вай торик хе глои майда дора бо пешашанам хе ороиш карда шидагиай дӯстони азиз на марҳамат ба касе ки писандай бинад ана ин намудаш бо ҳастай 1600 рубл иам фасонаш духти туркияй и киртое ки ман нишон додастам ино ҳамаш истеҳсоли бишкекан қирғизистон киртои бишкек ана бинед чихе духти хушрӯ дорад фасонаш фасони туркӣ киртои туркӣ рангша бинед чихе ранги нағз ранги хушрӯ баъд пешашанам хел вай кадагиай оро додашдагиай қадаш дароз на марҳамат сангчорша бинед сангчор ҳамаш ваян 3D сангоян яъне сангчори тоза ба касе ки дар корай марҳамат бинед 1600 рубл ҳамин кирта ана ин намудаш бо ҳаст дӯстони азиз ияманамин вая и остинош гипюр омадагиай боз миёноштанам хел римен дора шумо метавонед ки рименча ҷудогона истифода баред вахча миёнша сартиед ана и вайш боша вилюрай материаленем кирта худаш вилюрай 1700 рубл ям размерош ҳаст дӯстони азиз касое ки дӯст медоранд ҳамин модел киртара ҳамин фасона метавонанд ки чихеле ки гуфтам занг зананд ва савдогар пурсанд бисёр рости бисёр саволора метиҳанд тамошобинон дар комментарияҳо аз видеое ки аз садовода ё ки аз русияе тамошобинони азиз ман амунора ҷавобоша намедонам барое ки амуна худам видео кардаги нестам барои аввал чизе ҷавоб наметиҳам баъд сабаби дигараш ине ки ози бисёр ами интернети мо вай шидагиай сис шидагиай гӯем ва интернети чӣ мехарам мегабайт мехарам фақат барои видео партофтан ман дигар тамоман аз ютуб истифода намебарам фақат видео мепартом ва анами комментариётона адобрид мекунам барои аввай бахшиши зиёд барое ки ҳар як саволда ҷавоб дода наметавонам зеро ки чихеле ки гуфтам мегабайт мегирем мо мегабайт мехарем ва танҳо барои ами видео партофтан марҳамат ишам тамошо кунед ана ин намудастай спортивный 1500 рубля дӯстони азиз капюшонкадор материалаш ранги материали ҷинси ғафсай марҳамат бо пурратар аз худи савдогар пурсед вале ба мо ҳам хе гуфта равон кардан дар розай ду тараф паласаи сафед дора иам размер доранд шумо занг зада бо аниқ кунед на марҳамат касое ки ҳамин намуд стила ҳамин намуд вая нағз мебинанд ҳамин намуд фасонора метавонанд ки пурратар бо бинанд ва баъдан харидорӣ кунанд 1500 рубл будаи кирта иам бишкекай истеҳсолшон ва сифатошон нағзай тамошобинони азиз барои чанд киртае ки харида буданд ҳозир ҳама намо ваёе ки муштариёе ки аз амино харидорӣ карда буданд бисёр розиян аз сифаташ ана халат ҳаста 1500 рубл замок дора бинед халат шанел ё амирӯза видео ҳамаш аллакай ваян киртоо ғафстаракан нисбат ба пешина киртоомон ана ин намуд бо ҳаст на марҳамат қафошай тарзи духташ
خیلی خوش رو دختگه. ای двойкара میخوام тамошобинони азиз пешниҳоди шумо кунам. Двойка темно-синяя рангаш, спортивный стиль, астагаш анами хел вай дорад. Киртаи беустин дора, устинчаи майдача дора аниқтараш ва баъдан аз болош боша хеле вайш астай. Костюмчаш астай. Спортивный костюмчаш варзиши. бисёре аз анами тамошобинони мо мепурсидан дар борае ки ами двойкои варзишира нишон чиед. Марҳамат тамошобинони азиз бинед. дар оянда худо хоҳад ма бо аз корвон рафта шумода ба навор гирифта нишон метиҳем ки дар корвон низ ами чизо ҳаст ё не, ами двойкои варзишӣ. хулоса намехе дӯстони азиз, касоеда ки дар кор боша ва касе писанд омада боша метавонед ки ба нами рақамҳое ки дар рӯи экран дида истодаед нависед, хоҳиш кунед, мисол дархост кунед аниқтараш ва соҳиби анамин киртаҳо гардед. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед тамошобинони азиз. то видеоҳои оянда моро интизор бошед.